لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. Assalomu alaykum tomoshabinoni aziz. Uمیدوارم همگیتون خوب هستین. خوبی شما آرزوی همیشگی من است. Влоги имрӯзамона аз тайёр кардани гӯштбирон сар мекунем. Камтар гӯшти гӯспанд овардан шавҳарам. Манам хел рӯғанош аввал майда кардем. Дар дег мемонем рӯғанош об меша. Дар рӯғани худаш гӯшти гӯспандро бирон мекунем. Рӯған об шуд, ана хел ҷазакоша мегирем. Ҷазак мегем, мо намедонам дигаро чӣ мегӯяд. Ана дар рӯғанаш меандозем гӯштои гӯспанда. Ма гӯштаро намак кардам, хушро майдашон кардам. Бирон мекунем ака дар рӯғани худаш. гӯштбирони мо тайёр шуд, анам хушрӯ сирхакшон кардем. Дар рӯғани худаш гӯспанда, рӯғани вай нарехтем барои хӯрок тайёр кардан. Бози ака дар каструл ҳамаша мебардорем. Ма гӯшти гӯспанда нағз намедам, барои шавҳармира тайёр кардам. Кайки дилшон кашай, ҳамин гарм карда микроволновкада миёрам пешшон. Ҳамаша дар каструл мегирем, баъдан рӯғанша дар болои гӯшто мерезем. Дар рӯи рӯғанда қайла шуда меистад. тамошобинони азиз, дар инҷа тайёр мекунем питса. Ма хамири питсаро гирифтам. Дар хамираш об, намак, шир, рӯған андохтам, дурож. Дигар ҳичи. Хамирмон аллакай райсид. Зуволои питсамона гирифтам, мондум камтар рӯ мегирам. То рӯ гирифтани зуволомон маҳсулотое ки барои рӯи питса даркора, ҳамашонро намихал майда карда тайёраҳак мемонем. Влога то охира тамошо кунед дӯстони азиз, дастгирия фаромӯш накунед. Аз шумо як дастгирӣ, лайку комментария мондан, видеоро поделиться кардан. Видеоро дар имо WhatsApp поделиться кунед, ба ёру дӯстонтон равон кунед, то ки ба канали мо шунос шаванд. Дар питсамон ду намуд сир истифода мебарем. Як намудаш тиёрка кардагӣ тайёр буд. Ана инша намихал карда аз тиёрка меборем. ҳама чизое ки барои рӯи питса дар кор буд ма тайёршон кардам, мондум. Зуволаомонам аллакай рӯ гирифта, канам хел тинукш мекунем. Бояд зуволаи питсаро тинука кунем, ки вақти ғафс боша хушрӯ намебиёяд питса. Тинук боша фасон айда питса, барои авай тинукакш мекунем. Майдача зувола мегириму чиқа тинукш мекунем, бо вай худаш дам мекуна. Дар болошанам хел тамадни соуса мемонем. Вай накардамша ма майонеза нағз намебинем рости, барои авай майонез накардамша.
ма 3 та питса карда будам, 2 таша пухта гирифтем, анаи сеюмшам насиб карда боша, ҳозир тайёр меша, мегирем ай духовка. питсаҳои мо ҳамаш тайёр шудан, ана ҳаме хел омадан, ба мо иштиҳои таом кадоме хурдеса, ба ваё ҳам иштиҳои таом. влоги имрӯзамонро дар ҳамиҷа ба охир мерасонем. аз ҳамагитон миннатдорам. барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб шумо ҳастем ки канали мо пеш меравад. ҳамаш ба дастгирии шумо тамошобинони азиз. касоне ки обуна шудагӣ неста, яъне ки подписатсия кардагӣ неста, обуна шавем, подписатсия кунед, лайку комментария монед. аз шумо фақат як дастгирӣ дӯстони азиз. хайр, дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеои оянда худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.